ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст, мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нуҳумин конфронси вазирони қалби Осиё раванди Истанбул зери унвони тақвияти ҷомеа барои сулҳ ва рушд иштирок ва суханронӣ карданд. 30 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нуҳумин конфронси вазирони қалби Осиё раванди Истанбул зери унвони тақвияти ҷомеа барои сулҳ ва рушд иштирок ва суханронӣ карданд. Дар кори ҳамоиши сатҳи баланд президенти ҷумҳурии Исломии Афғонистон муҳтарам Муҳаммад Ашраф Ғанӣ, вазирони корҳои хориҷӣ ва намояндагони 15 кишвари ширкаткунанда дар шакли ҳузурӣ аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон, Афғонистон, Эрон, Туркия, Озарбойҷон, Покистон, Қатар, Қазоқистон, Ҳиндустон, Узбекистон, Амурати Муттаҳидаи Араб, Чин, Россия, 16 кишвари мададрасон, роҳбарони 16 созмони минтақавию байналмилалӣ дар шакли маҷозӣ ширкат доштанд. Фаъолияти ин раванд ба таҳкими амнияти минтақавӣ, ҳамкории иқтисодӣ ва сиёсӣ бо Афғонистон тавассути муколама ва тадбирҳои эътимодсозӣ нигаронида шудааст. Муколамаи минтақавӣ дар мадди аввал аз ҳамкориҳо дар мубориза бо таҳдидҳои умумӣ, аз ҷумла мубориза бо терроризм, маводи мухаддир, фақр ва ифротгароӣ оғоз ёфтааст. Дар назар аст ки дар поёни конфронс эъломияи душанбе қабул гардад. Кори ҳамоишро бо сухани муқаддимавӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Исломии Афғонистон муҳтарам Муҳаммад Ашраф Ғанӣ ифтитоҳ карданд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирокчиёнро ба сарзамини меҳмоннавози Тоҷикистон хайру мақдам гуфта, ҳамаи онҳоро ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз табрик карданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суханронӣ таъкид доштанд ки Тоҷикистон ва Афғонистонро муштаракоти зиёди тамаддунӣ ва робитаҳои зичи ҳусни ҳамҷаворӣ ба ҳам мепайванданд. Мардуми шарифи ин кишвари бародар бо мо ҳамзабону ҳамфарҳанг буда, решаҳои муштараки таърихии мо ба умқи ҳазорсолаҳо мерасанд. Аз ин рӯ табиист ки мо ба сарнавишти бародарони афғони худ бетафовут нестем. Ҳар дарду ранҷе ки мардуми Афғонистон мекашад, дар қалби мардуми тоҷик низ садо медиҳад, изҳор доштанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Мавриди зикр аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар чандин ҳамоишҳои байналмилалии марбут ба Афғонистон борҳо аз аъзои ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват ба амал овардаанд ки кӯмаки худро дар ҳалли қазияи Афғонистон дариғ надоранд, зеро буҳрони ин кишвар як мушкилоти байналмилалист. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фаъолият ва мақоми қалби Осиё раванди Истанбулро аз замони ташаккулёбиаш дар соли 2011 то ба имрӯз муҳим арзёбӣ карданд. Тоҷикистон татбиқи стратегияи фарогирии байналмилалиро ҷиҳати таъмини субот ва барқарорсозии ҳаёти осоишта дар Афғонистон ҳамаҷониба дастгирӣ менамояд. Мо итминон дорем ки ҳамоиши имрӯзаи душанбе бо вазифагузориҳои нав дар баррасӣ ва ҳалли мушкилоти ин кишвар қадамҳои тозаеро хоҳад гузошт. Изҳор доштанд президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо боварӣ таъкид намуданд ки ҷомеаи байналмилалӣ бо ташаббусу пешниҳодҳои нави худ механизми ҳамкорӣ ва кӯмакҳоро ба Афғонистон боз ҳам мукаммал хоҳад кард. шаҳри Душанбе бо баргузории нуҳумин конфронси вазирони қалби Осиё раванди Истанбул зери унвони тақвияти ҳамгироӣ барои сулҳ ва рушд дар маркази таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ. Қалби Осиё раванди Истанбул бо ташаббуси муштараки Афғонистон ва Туркия ҳамчун платформаи минтақавӣ таъсис ёфта. Конфронси якуми он 2 ноябри соли 2011 дар Истанбул доир шудааст. ҳадаф аз таъсиси он таҳкими амнияти минтақавӣ, ҳамкориҳои иқтисодӣ ва сиёсии ҷумҳурии Исломии Афғонистон тавассути муколама ва тадбирҳои эътимодсозӣ бо кишварҳои минтақа мебошад. ҳамкорамон Муҳиддини Муҳаммад Довуд аҳамият ва нақши Тоҷикистонро дар баргузории конфронси навбатии ин раванд шарҳ медиҳад. 30 марти соли 2021 дар шаҳри Душанбе нуҳумин конфронси вазирони қалби Осиё раванди Истанбул зери унвони тақвияти иҷмоъ барои сулҳ ва рушд баргузор мешавад. дар конфронс иштирок ва суханронии вазирони корҳои хориҷии 15 кишвари ширкаткунанда, 16 кишвари мададрасон ва роҳбарони 16 созмони минтақавию байналмилалӣ низ дар шакли маҷозӣ дар назар аст. фаъолияти ин раванд ба таҳкими амнияти минтақавӣ, ҳамкориҳои иқтисодӣ ва сиёсӣ бо Афғонистон тавассути муколама ва тадбирҳои эътимодсозӣ нигаронида шудааст. муколамаи минтақавӣ дар мадди аввал аз ҳамкориҳо дар мубориза бо тадбирҳои умумӣ, аз ҷумла мубориза бо терроризм, маводи мухаддир, фақр ва ифротгароӣ оғоз ёфтааст. раванди мазкур аз 3 рукн иборат аст.
машваратҳои сиёсӣ, тадбирҳои эътимодсозӣ ва ҳамкорӣ бо созмонҳои минтақавиву байналмилалӣ. қалби осиё раванди Истанбул ҳамчунин заминаҳои муколамаи масъалаҳои минтақавӣ, алалхусус мусоидат ба ҳамкориҳои амнияти, сиёсӣ ва иқтисодӣ байни Афғонистон ва кишварҳои ҳамҷавори онро бо амалӣ гардонидани лоиҳаҳои мухталифи иқтисодӣ, тиҷоратӣ, зерсохтор ва энергетикӣ таъмин мекунад. барои ҷомеаи Тоҷикистон моҳии ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз душанбе азизи мо макони нишасти навбатӣ ё ки нишасти нӯҳуми аъзои қалби осиё раванди Истанбул гаштааст. ном гирифтани қалби осиё ки он 15 кишвари узв ва 17 кишвару 12 созмони хайрхоҳро дар бар мегирад, яке аз масъалаҳои меҳварии он албатта расидагӣ ба амният дар Афғонистон аст. сулҳи Афғонистон ба воситаи ҷанг ҳал намешавад. яъне ҷанг роҳи ҳалли низои Афғонистон нахоҳад буд ва барои ин расидагӣ аз роҳи дипломатия шурӯъ карданад. мо дар таҷрибаи гузаштаамон ин мушкилотро доштем ва кишвари мо дар арафаи ба даст овардани истиқлолият ба чолишҳои сиёсиву низомӣ рӯбарӯ шуд ва албатта дар ин раванд нақши асосиро шахсиятҳои давлатмеҳварӣ гузоштанд ки ин ҳам бевосита зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. мо дар як муддати хеле кӯтоҳ ба сулҳ расидем ва имрӯз кишвари мо дар роҳи рушд устувор, қадамҳои устуворона ва бунёдсозона мегузорад. мавриди зикр аст ки қалби осиё раванди Истанбул ташаббуси муштараки Афғонистон ва Туркия буда конфронси якуми он дар Истанбул 2 ноябри соли 2011 барпо шудааст. то имрӯз конфронсҳои вазирони қалби осиё раванди Истанбул дар Истанбул соли 2011, Кобул 2012, Алмато 2013, Пекин 2014, Исломобод 2015, Амритсар соли 2016, Боку 2017 баргузор гардиданд. 9 декабри соли 2019 дар Истанбул нишасти вазирони қалби осиё раванди Истанбул таҳти унвони сулҳу шукуфоӣ баргузор гардид ва дар он пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати мизбонии 9-мин конфронси вазирони қалби осиё раванди Истанбул дар шаҳри Душанбе пазируфта шуд. Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускори ин раванд дар доираи раисати худ бо ташкили ҳамоишҳои сатҳи гуногун нақши фаъол мегузорад. ёдовар мешавем ки қалби осиё раванди Истанбул ҳамчун ташаббуси минтақавии Афғонистон ва ҷумҳурии Туркия 2 ноябри соли 2011 дар Истанбул бо шиори амнияти минтақаҳо ва ҳамкорӣ барои Афғонистони амн ва субот оғоз шудааст. раванди мазкур мусоидат барои амнияти минтақаҳо, ҳамкориҳои иқтисодӣ ва сиёсӣ дар Афғонистон бо роҳи муколама ва таҳкими эътимод равона шудааст. баргузории ин нишаст ба шакли расмӣ ва маҷозӣ дар Душанбе дар гирдоби бисёр мураккаби COVID-19 ҷараён дорад. некбинии мардумии Тоҷикистон бо мардуми Афғонистон аст. яъне мардуми Тоҷикистон аз ҳама бештар мехоҳанд ки дар Афғонистон сулҳ, амният, ризоияти миллӣ ба вуҷуд биёяд. назари неки ҳукумати Тоҷикистон ба ояндаи дурахшони Афғонистон аз роҳи мусолиҳа, аз роҳи расидан ба дипломатияи сулҳсозӣ, аз роҳи расидан ба амният ва бунёди як ҷомеаи эътимодноки миллӣ аст. аз ин фаротар чизи дигар буда наметавонад. қалби осиё раванди Истанбул як таконҳои ҷиддиеро барои расидан ба сулҳ дар Афғонистон хоҳад дод ва ояндаи Афғонистон он рӯз умедворем дур нест ки дар Афғонистон амният ва осоиштагӣ ба вуҷуд биёяд ва миллати Афғонистон аз он амният ва осоиштагиро ба сӯи инкишофу иқтидори иқтисодӣ бирасанд, чунки амнияти Афғонистон бештар аз ҳар чизи дигар барои мо манфиатбор аст ва мушкили Афғонистон низ метавонад яке аз масъалаҳои меҳварии ҳифзи сарҳадоди Тоҷикистон бошад ва аз ин нуқтар мо ҳавасмандӣ ба ҳар чиз зудтар ба амният ва осоиштагӣ дар Афғонистон дорем ва албатта дар ин раванд мо аз ҳамон хиради дипломатӣ ё ки сиёсати дипломатии пешвои муаззами миллат ҳамон боварӣ дорем, эътимод дорем ки нишасти душанбегии қалби осиё раванди Истанбул метавонад дар ба амният расидани Афғонистон, ба субот расидани Афғонистон ва бунёди як ҷомеаи фаромиллӣ дар Афғонистон, бунёди як ҷомеаи эътимодноки миллӣ дар Афғонистон таъсири мусбии худро гузошта бошад. мавриди зикр аст ки ин раванд ду раёсат дорад.
яке доимӣ буда ба Афғонистон тааллуқ дорад ва раёсати дуюм раёсати муштарак аст ки ҳар сол яке аз кишварҳои узв довталабона онро ба ӯҳда мегирад ва дар доираи раёсати худ ҳамоишҳои сатҳи гуногунро ташкил мекунад. аз оғози таъсисёбии қалби осиё аз соли 2011 сар карда 8 конфронси вазирон аз ҷониби кишварҳои гуногуни минтақаи қалби осиё баргузор шуданд ва баргузории нуҳумин конфронси вазирони қалби осиё раванди Истанбул дар шаҳри Душанбе аз нуфузу эътибори баланд доштани кишвари мо дар арсаи ҷаҳонӣ гувоҳӣ медиҳад. қалби осиё раванди Истанбул ҳамчун платформаи муҳими минтақавӣ барои мусоидат ба сулҳу собот, амнияти осоиштагӣ, рушду шукуфоӣ дар минтақа буда ҳамкориҳои зичи минтақавӣ ва муколамаи сиёсии Афғонистонро дар самти тавсияи робитаҳо бо дигар кишварҳои минтақа таъмин менамояд. Муҳиддини Муҳаммаддовуд, Меҳрӯзи ҷумъа, Душанбе, Ахбор. идомаи ахбор. дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ идома дорад. бо иқдоми соҳибкорони деҳаи Чилчаи ноҳия маркази савдо ва хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуд ки сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. гузориши Абдулҳамиди Назир. ба хотири сазовор таҷлил намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон раванди корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ дар ҳама шаҳру ноҳияҳои мамлакат идома дорад. бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи пешвои миллат бо саҳми соҳибкорони ватанӣ бунёди иншооти таъиноти гуногун ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла бо иқдоми соҳибкорони деҳаи Чилчаи деҳоти ба номи Бобоюнуси ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон дар доираи нақшачорабиниҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ин деҳаи дурдасти ноҳия маркази савдо ва хизматрасонӣ сохта ба истифода дода шуд ки сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. иншооти мазкур дар маркази деҳаи Чилча бо тарҳи муосир сохта шуда аз 3 ошёна иборат мебошад. дар ин маркази савдо ва хизматрасонӣ Бобоҷон ҳамом, мағоза, сарtaрошхона, кошонаи ҳусн, дорухона, коргоҳи дӯзандагӣ ва дар ошёнаи сеюм меҳмонхона бунёд шуда ҳамаи онҳо ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ мебошанд. ҳамзамон дар ин маркази савдо нуқтаи фурӯши масолаи сохтмонию дигар молҳои ниёзи мардум ба роҳ монда шудааст ки қаблан чунин маҳсулотро сокинони деҳа аз маркази ноҳия ва ё аз шаҳри Душанбе харидорӣ менамуданд. мо тасмим гирифтем дар ҳамин маҳаллаи худмон якта маркази савдои сеошиёна сохта ба истифода диҳем. дар ошиёна якум ҷойгир аст мағозаи хӯрокворӣ, ҳаммом, сартарошхона, дорухона. дар ошиёнаи дуюм сехи дӯзандагӣ, кошонаи ҳусн. дар ошиёнаи сеюм бошад меҳмонхона. дар иншооти хуштарҳу замонавӣ асосан занону бонувони хонашин соҳиби ҷойи кори доимӣ гардида аз ин иқдоми созандаи роҳбарияти олии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипосу миннатдорӣ менамоянд. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба соҳибкорони ин деҳа оилаи Сафаровҳо расониданиам ки дар деҳаи мо чунин як бинои боҳашамат сохта ба истифода доданд. мо занону духтарони хонашинро ба ҷои кор таъмин намуданд. ма сиёсати пешгирифтаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки имрӯз дар дурдастарин деҳоти кишвар иншооти наву замонавӣ сохта мешаваду сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ хубтару беҳтар мегардад. сокинони деҳаи Чилчаи ноҳияи Темурмалик сохтмони чунин маркази савдою хизматрасониро дергоҳ интизор буданд. ба мо як бинои озиразамон ба истифода дода шуд. мо тасаввур намекардем ки дар деҳаи мо ҳам ҳамин хел биноҳо сохта мешавад. ҳама ин бо ташаббуси пешвари муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки ҳама соҳибкорои ватани мо саҳмгузори ҳамаи ободкориҳо ободии ватани мо шудистанд. бар замини ин 5 километр дуртарак мо оби нӯшокӣ надоштем. бо саҳмгузори ҳамин бачаҳо мода оби нӯшокӣ оварданд. аз ҷониби ин соҳибкорони ватандост дар баробари бунёди иншооти наву замонавӣ ҳамчунин аз масофаи 6 километр оби нӯшокӣ оварда шуда дар баробари таъмини аҳолии деҳа бо оби тоза ҳамчунин дар шафати маркази савдо ва хизматрасонӣ чоҳ бо ғунҷоиши 70 куб сохта шудааст ки ин тадбир имкон медиҳад иншооти сохташуда пурра бо об таъмин бошад. ҳудуди маркази савдо ва хизматрасонӣ ободу зебо гардонида шуда ниҳоли дарахтони ҳамешасабз ва сояафкан шинонида шудааст. бо сохта мавриди истифода қарор додани ин иншооти наву замонавӣ ба симои деҳаи Чилча зебогии нав зам гардид. дар ин баробар дар деҳаи ҳалқайори ҷамоати деҳоти Бобоюнуси ноҳияи Темурмалик маркази савдо аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ сохта шуд ки дар он нуқтаи савдо ва сартарошхона бунёд гардида сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин шуданд. дар маҷмӯъ дар ҳама гӯшаву канори мамлакат ба хотири дар сатҳи баланди созандагӣ истиқбол гирифтани ҷашни умумии миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди иншооти наву замонавӣ идома дорад.
عبدالحمید نظیر، خال محمد دولت، ناحیه تیمور ملک، اخبار. موضوع دیگر در ناحیه فرخور برای بهتر نمودن تامینات آبی پولیزی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان تعمیر اساسی پایگاه‌های آبکشی موضع ارتبوز ادامه دارد. طبق لایحه تا موسم نو آبیاری باید در 4 پایگاه آبکشی این موضع در برابر تعمیر بنا انشاءات آبرسانی نیز پرره نوسازی کرده شود. با مقصد بهتر نمودن حالت ملیاراتیوی زمین‌های کشت امروزها در ناحیه تازه کردن کانال و زهبرو زهکش‌های داخل خوجگی نیز با مرام جریان داشته باید 45 کیلومتر کانال و 25 کیلومتر زهکش ها توزیع کرده شود. ادامه موضوع در گزارش سید جعفری محمدعلی و خورشید نادرخان. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان از جانب فرمایشگر گروه تطبیق لایحه اداره‌کنی ذخیره‌های آب در حوزه دریای 5 و پودرچی شرکت ساختمانی جامعه سهامی شده تاجیک گیدروالکترومنتاژ در ناحیه فرخار برای بهتر نمودن تامینات آب پولیزی تجدید از نوسازی پایگاه آبکشی موضع ارتبوز جماعت دیوت گلشن ادامه دارد. در دایره تطبیق لایحه تا امروز بنای پایگاه آبکشی پوره از تعمیر اساسی برآورده شده. در برابر بنیاد یک بنای نو معمولی علاقه یک عدد اگریگات آبکشی نیز نصب کرده شده است. در موضع ارتبوز میدان بیش از 4000 گکتار زمین کشت خوجگی‌های دیوت گلشن، درقد، ظفر، دهقانریق، وطن و قسما زمین‌های جماعت دیوت 20 سالگی استقلالت ناحیه توسط پایگاه آبکشی آبیاری کرده می شود. طور مسئولین ابراز داشتند در پایگاه آبکشی این موضع اگریگات‌های نو نصب گردیده همزمان در برابر عوض نمودن قبورهای اساسی برای کار منظم اگریگات‌ها در خط اساسی که آب توسط آن به بلندی بیش از 100 متر انتقال داده می شود ساختن 2 عدد سرپوش برای پیشگیری از گردش با صورت یا به نقشه گرفته شده است که ساختمان یک عدد آن ادامه دارد. عین زمان در پایگاه آبکشی کشیدن خطهای برق جریان داشته تا موسم نو آبیاری باید انشاءات آبرسانی پوره به کار آماده کرده شود. در اساس لایحه امروزها با جلب ماشین و مکانیزم لازمه تازه کردن کانال آبرسانی تا پایگاه آبکشی نیز ادامه دارد. مسافت عمومی کانال مذکور بیش از 14 کیلومتر را تشکیل داده. از سوی اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه مجرای قریب 6 کیلومتر اون از تکشن‌ها تازه کرده شده است. از طرف لایحه باشد کانال آبرسانی از پایگاه آبکشی رقم 1 تا پایگاه آبکشی رقم 4 در مسافت زیاده از 8 کیلومتر بعد از چند سال اخیر با چنین سطح تازه کرده می شود. با نظرداشت تجدید و نوسازی انشاءات آبرسانی امروز در حدود دیوات گلشن با استفاده از باد و هوای مساعد معرکه کشت و کار بهاری از جمله کشت پخته و دیگر زراعت‌های کشاورزی با مرام ادامه دارد. برای پرثمر استفاده بردن هر یک قطعه زمین کورم امسال اهل زحمت اقدام گرفتند که حساب بهتر شدن حالت آبرسانی میدان کشت را زیاد نمایند. مسئولین گروه تطبیق لایحه اداره‌کنی ذخیره‌های آب در حوزه دریای 5 و اداره دولتی بهداشت زمین و آبیاری ناحیه نیز نیت دارند که تا موسم نو آبیاری پایگاه آبکشی موضع ارتبوز را مورد استفاده قرار دهند. با نظرداشت طلبات زمان معاصر و در زمینه شرایط و امکانات موجوده آماده کردن متخصصان بلند اختصاص اقدام گرفته شد که بین خوانندگان، دانشجویان و نمایندگان کسب و کار گوناگون آزمون جمهوری علم فروغ معرفت تشکیل و براه مانده شود. گزارش همکارانمان. роҳандозӣ ва баргузор намудани озмуни илм фуруғи маърифат дар мамлакат бо ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ва намояндагони касбу кори гуногун дар баробари баландбардоштани савияи дониши онҳо барои пешрафту тараққиёти минбаъдаи соҳати мухталиф замина фароҳам месозад. мақсади асосии ҳамин озмун ҳамин аст ки пайваст кардани илм ба истеҳсолот و دریافت کادرها یعنی که جوان‌ها اختصاصمندهای خوب از بین اشتراکچیان آزمون اگر اختصاصمندهای فن‌های رویه طبیعت شناسی دقیق ریاضی از قبیل شیمیا فیزیکا چقدر اختصاصمندهای خوب باشند چقدر کادرهایی که با بازار جهانی امروزه طلبات جوابگو باشند برای پیشرفت اقتصادیات دولت و کشور میتواند که یک تکانی جدی دهد. اقدام مذکور جهت برگزاری آزمون جمهوری علم فروغ معرفت در دایره عملی سازی 20 ساله آموزش و رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف صورت میگیرد که تقاضای زمانی معاصر است.
баргузории озмуни мазкур дар 4 давр ва аз рӯи 7 номинатсия баробари рушди тафаккури техникӣ ва сеҳ намудани ҷаҳонбинӣ, илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеаро ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ беш аз ҳар вақти дигар зиёд менамояд. озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат заминаи боэътимодиро дар рушди минбаъдаи технология ва навоварӣ дар самтҳои илмиву техникӣ фароҳам меорад, ки дар шароити феълӣ амалӣ кардани тадбири муҳим боз як қадами устувор ба сӯи рушду тараққиёти бесобиқаи мамлакат хоҳад буд. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабару гузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ошно месозанд. саломат бошед.